дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ ки 21 июли соли гузашта бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истифода дода шуда буд, ҳаштумин мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид. маҷмӯаи варзишӣ дорои тамоми шароитҳои замонавӣ буда, бо ҳуҷраҳои алоҳидаи либоси васкунӣ, ҳуҷраҳои тамриннамоӣ ва нишастгоҳ бо ғунҷоиши 3000 нафар мебошад. ҳаштумин мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо суханронии муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Дилшод Назаров, муовини раиси федератсияи ҷудои мамлакат Нориён Парвиз Исматулло оғоз шуд. дар рӯзи аввали рақобатҳо варзишгарони вазнашон то 66 килограмм вориди татами гардиданд. дар ин вазн 49 ҷудочӣ иштирок намуда рақобатҳоро аз даври интихобӣ оғоз намуданд. ба ғайр аз ҷудочиёни тоҷик, варзишгарон аз ҷумҳурии ҳамсоя Ӯзбекистон ва Федератсияи Россия дар ин вазн иштирок намуданд. дар имрӯз мо шоҳиди беҳтарин қувваозмоиҳо гардидем, чунки 70% вохӯриҳо бо имтиёзи иппон ва ба гуфтаи худамон ҳалол ҷанбаст шуд. ҳамин тавр мақомҳои сеюмро Додуф Орифҷон ва Боқиев Абубакр ҳар ду аз Тоҷикистон моли худ намуданд. Орифҷон Додуф дар даври тасаллубахш бар Эмомалӣ Нуралӣ ғалаба намуда, имкони ба даст овардани медали биринҷиро ба даст овард. дар рақобат барои медали биринҷӣ Орифҷон Додуф бар намояндаи Ӯзбекистон Тилолов Муҳриддин, ки дар Гран-прии Ӯзбекистон соли 2016 мақоми аввалро гирифтааст, ғалаба намуд. Абубакр Боқиев бошад бо шикаст додани Ҳалиму Фаррух медали биринҷии дуюмро ба даст овард. иштирокчиёни марҳилаи ниҳоии вазни то 66 килограмм хеле роҳи тӯлонӣ ва сангинро тай намуда то ба ин давр расиданд. аввалин иштирокчии марҳилаи ниҳоӣ Мелибойзода Фирӯз аз Тоҷикистон гардид. Фирӯз Мелибойзода дар даври аввал Комилов Акбар, дар даври ҳаштякниҳоӣ Ёқубҷон Боқиев, дар марҳилаи чорякниҳоӣ Орифҷон Додуф ва ниҳоят дар даври нимниҳоӣ Субҳонов Раҳимҷонро аз ҷумҳурии Ӯзбекистон шикаст дода ба финал баромад. рақиби ӯ дар финал иштирокчии чандкаратаи мусобиқоти байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Юлдошев Дилшодбек аз Ӯзбекистон гардид. дар дақиқаҳои аввал Фирӯз хуб ҳунарнамоӣ намуд, вале рақиб аз як хатогии Фирӯз истифода намуда, бо як ҳаракати фавқулода имтиёзи беҳтарин, яъне иппонро ба даст овард ва ғолиби мақоми нахуст ва ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. дар интиҳо варзишгарон дар як фазои мутантан аз тарафи кумитаи тадорукот бо медалу ифтихорнома, гулдастаҳо ва тӯҳфаҳои молӣ, ки барои ҷои аввал 30 000 сомонӣ, барои ҷои дуюм 10 000 сомонӣ ва барои ҷои сеюм 5 000 сомонӣ муқаррар шудааст, қадрдонӣ шуданд. иштирокчиён ва сармураббиёни аз хориҷ омада ҳамаи ин мусобиқаҳои сатҳи баландро аз сулҳу ваҳдат ва дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хонданд. Развитие очень хорошее, город красивый, люди добрые, самое главное дружеские отношения. Я, насколько знаю, уважаемый президент Таджикистана Эмомалӣ Раҳмон и наш президент Шавкат Миромонович Мирзиёев, они очень тесно дружат, и на этом фоне и в Таджикистане, и в Узбекистане идет очень хорошее развитие со всех сторон, не только сказать, там в экономическом плане, дружественный, там со всех сторон очень развивается, чему мы очень рады и пожелаем процветания Таджикистану тоже. дар охири рӯзи аввали чорабинӣ ғолиби ҷоми президент ва барандаи медали нуқра эҳсосот ва назариёти худашонро дар мавриди мусобиқа иброз намуданд. ман имрӯз қаҳрамон шудам ва хеле хурсанд ҳастам. ташаккури худамро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. мусобиқа дар сатҳи бениҳоят баланд ва муҳимтар аз ҳама хеле шаффоф гузашт ва дар охир ба рақибони худам ҳам раҳмат мегӯям. Tojikiston juda federatsiyaga katta rahmat, bizani shunchalik taklif qilganlaringiz uchun. در بخوری نهایی در حریفم از ازبکستان شکست خوردم. من میانه‌داری خود را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب علی امامعلی رحمان میرسانم که چنین شرایط‌ها را برای ما فراهم آوردن. ما کوشش زحمت میکنیم که در همین خیل مسابقه‌ای که سطحشون بین المللی هستند از دیگر دولت‌ها میان اشتراک میکنند، در این مسابقه‌ها سزاوار جای‌های نمایان سزاوار جای‌ها گشته پرچم دولتی جمهوری خودمان را بالا برداریم.
ёдовар мешавем ки 8-мин мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 то 5 октябр гузаронида мешавад. Варзишгарони вазни то 81 килограмм имрӯз рақобатҳояшонро доир мекунанд ва дар рӯзи охир ҷудочиёни вазни то 90 ва ҷамъи 90 килограмм вориди татами мегарданд.